мо аз шумо набошад бисёр миннатдор, мо аз шумо бисёр хурсанд. раҳмат ба ҳамон падару ҳамон модаре ки шуморо тарбияи хуб додагианд, ки шумо ин қадар ғамхорӣ нисбати Тоҷикистон, нисбати шаҳрвандони Тоҷикистон, нисбати ҳамин одамои касалӣ, одамои хоб барҷомонда, одамое ки ягон раҳро намедонанд, ин қадар ғамхориҳои хуб мекунед. Садсола кунам падару модари гузаштагони тира Худованди таоло ҳеҷ амалхор накунад, саломат бошед. Неки дуову саломи моро ба падару модару ҳатман ҳамира мерасонад. Ассалому алайкум ба ҳама бинандагони канали Абдуллотиҷӣ, ҳар як нафаре ки ҳама вақт дар бар моне, ҳама вақт дастгирӣ мекунед, боше ҳама вақт. Чиқале ки мебинед дар аэропорти Дамадедва қарор дорем, мехостем дар масъалаи тафтиши ҳуҷҷат як каме шумо дар маълумот расонем. пеш ай мавзӯъро сар кардан ин номерҳое ки мемонум, ин бародар ай ҷое ки зиндагӣ мекунен меоя, мегира, мебара граница, телефон куне, айнои мо салом бигем. ва ин номерҳое ки мондум барои билети ҳавопаймо ай ки ҷое ба ки ҷое дар кор мешава, дар WhatsApp метонед нависен ва ба дили пур харидорӣ кунед. хоби бародарам мепурсем. Салому алайкум акаҷон. ва алайкум ассалом. хуби тенҷи иншаллоҳ. Шукронаи Худо. ай Дамадедва ки ҷо парвоз дора имрӯз? Шаҳри Душанбе. шаҳри Душанбе. билета ҳамин рӯз харидорӣ кардена? 17,100 рубл имрӯз мо билета гирифтем. бе ягон танқисӣ, бе ягон қиндӣ. омади инҷа баъзе нафарҳои тамошо мекунанд ки мақсад бигем ҳуҷҷат надоранд. тафтиши ҳуҷҷат чӣ хел буд дар аэропорт Дамадедва? беҳтарин рӯз буд ки ягон камбудӣ набуд. моро ба баҳои хубу аъло билет мо гирифтем, бо чеҳраи хандон, ягон танқисӣ камбудӣ набуд. мақсад нафарҳое ки документ надоранд, бигем дигар нафарҳоро ҳам аҳамият додем, тафтиши ҳуҷҷат набуд бигем? набуд. беташвиш. бале. ҳамин мо дар ҳамин Тоҷикистони худмон ки агар ба шарти ягон камбудӣ дошта бошем, шофир ҳастӣ, бепаравар ронада мошин ҳай карди чӣ хел намепурсад? бале, ҳамин хулиганӣ ки кинем, проблема ки кинем пойғам метиҳам, мақсад документ ҷош боша, ягон камбудӣ нест. иншаллоҳ беташвиш мерем. ай ки ҷоя акаҷонон? ай ноҳияи Тоҷикобод. ай Тоҷикобод. беҳтаринай ҳамин гапа гуфтанӣ будам ки худам ай ҳамин кӯдаким бигем, ҳамин нафарҳое ки ай тарафи ғарб, ай тарафи Тоҷикобод кадоме шаҳидагим мардуми ҳурматӣ, мардуми меҳмондӯстдор, беҳтарин инсонҳоям, бешӯхӣ. нафарҳое ки тамошо доранд, мардуми муҳоҷир. чӣ меги ака? Худованди таоло нигаҳбон шу бошад, Худованди таоло сарбаланд бошанд, Худованди таоло чӣ муроду мақсаде ки доранд бо муроду мақсад шуб расона шу. аллоҳ сабршон бисёр, сабру тоқат шуб ти Аллоҳ таоло. беҳтарин суханҳо акаҷонам. боша шумо дар роҳи стафет барои мо чӣ мегем? барои шумо мегем ки Худо раҳмат кунад падару модару гузаштагони шуморо ки шуморо ҳамин падару модари шумо ки иқа азоб кашиданд, иқа меҳнат карданд, нисбати шумо гапҳои хуб бисёр тарбияи хуб додагӣ ҳастанд ки шумо ҳам ёрдами хуб нисбати ҳамин халқи тоҷикӣ тоҷикистониҳои мо карда истоде. ҳама вақт сарбаланду обрӯманд бошед. Худованди таоло ҳеҷ малхортон накунад, сарбаланд обрӯманд бошед. боше акаҷоном. саломат бошед. беҳтарин суханҳо. саломат бошед, ҷон тагарди.